акнун шабнами Сурайё дар димоғу пироҳани шумост. атри ҷадиди шабнами Сурайё ба фурӯш баромад. нархи як шиша атри шабнам баробар ба $100 амрикоист. ҳамаи ин дар барномаи Дӯстон Лайф. салом дӯстон ва подписчикои канали Дӯстон Промоушн Груп. ин барномаи навбатии Дӯстон Лайф аст. шабнами Сурайё овозхони рақами 1 шоу-бизнеси Тоҷикистон дар рӯзи таваллудаш 14 октябр дар саҳифаи инстаграмаш хабар дод, ки атри хушбӯи ӯ ба фурӯш баромадааст. Классно. Надо съемка колей. атри шабнам бренди ҷадидест аз ҷониби атрсозони Фаронса ва Олмон. дар ҳамкорӣ бо ширкати Mino Handless GmbH дар Берлин бренди атри фарангии шабнам истеҳсол шуд. нархи як шиша атри шабнам баробар ба $100 амрикоист. рӯзи хос аст. атри шабнам охиран ба Душанбе расид. атре ки дар офариданаш ман бо гурӯҳам хеле кор кардем. ин ҳадияи беҳтарин дар ҷашни мавлуди ман аст ва на фақат барои ман, зеро ҳамаи кӯшишҳоям ҳамеша ба хотири эҳтироми мухлисонам буду ҳаст. 100 харидори аввал бо соядасти ман соҳиби ин атр мешавад, навиштааст Шабнами Сурайё дар Инстаграм. фикру ақидаи худро дар шарҳ яъне комментария нависед. обуна шудан ва гузоштани лайкро фаромӯш накунед. Дӯстон Промоушн Груп. хушбахтии шумо орзуи ҳамешагии мост.